таркиш дар қисмати марказии шаҳри бағдоди Ирок 6 кушта ва 10 захмӣ бар ҷой гузошт. мувофиқи иттилои расонаҳои хабарӣ, ҷангуарон автомобили бо маводи тарканда муҷаҳҳазро дуртар аз майдони марказии шаҳр инфиҷор доданд. замони рух додани ҳодиса дар ин ҷо намоишҳои эътирозӣ идома доштанд. захмиён фавран ба беморхона интиқол ёфтанд. ҷавобгарии ин амали хунинро ягон гурӯҳи террористӣ ба зимма нагирифтааст. аз сабаби обхези шадид ҳукуматдорони Италия сайёҳати сокинону меҳмононро ба мавзеъҳои таърихии шаҳри Венетсия манъ мекунанд. аз ҷумла вобаста ба офати табиӣ майдони марки муқаддас дарҳои худро бастааст. дар шаҳри Венетсия, Италия, давоми ҳафтаи гузашта 3 маротиба сатҳи оби дарёҳо баланд шуд. мувофиқи иттилои мутахассисон, дафъаи сеюм дар ин ҷо сатҳи об то 1 метру 50 сантиметр боло рафтааст. рӯзи панҷшанбеи ҳафтаи гузашта сатҳи оби дарёҳо дар Венетсия 1 метру 87 сантиметр баланд шуда буд. ба иттилои мутахассисон, чунин ҳолат аз соли 1966 бори аввал аст ки ба қайд гирифта мешавад. ширкати ҳавои Qantas Австралия бори аввал дар тарихи мавҷудияташ аз Сидней ба Лондон парвози озмоишии мустақим анҷом дод. гуфта мешавад ки ин аз ҳама тӯлонитарин парвози ҳавопаймои ширкат мебошад. Боинг 787-9 Dreamliner давоми 19 соату 19 дақиқа масофаи 17,8 километрро тай намудааст. дар дохили тайёра 50 нафар қарор доштанд. ҳамин гуна ширкати Qantas, ки онро кенгурӯи парон меноманд, аз се як лоиҳаи парвозҳои озмоишии мустақимро амалӣ кард. агар ин иқдом даромаднок гардад, аз соли 2023 ширкат чунин хатсайрҳоро ба роҳ мемонад. хотиррасон мешавем ки моҳи октябри соли равон Qantas озмоиши парвози мустақими ҳавопайморо тариқи хатсайри Нью-Йорк Сидней гузаронида буд. дар озмоиши навбатӣ мусофирони Qantas дар Аврупо ва Осиё 2 маротиба тулӯи офтобро тамошо карданд.